ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи тиловати ахбору бо муҳимтарин хабари гузоришҳои тоза мустақиман манзуратон мегардонем. Дастиёр бо шумо ҳамрази Абдулмаҷид. имрӯз миёни асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзоев ба муносибати 30-мин солгарди барпо намудани робитаҳои дипломатии ду кишвар мубодилаи барқияҳои табрикӣ ба амал омад. дар барқияи табрикии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба унвони президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзоев омадааст. муҳтарам Шавкат Мирамонович, 30-мин солгарди барқарор намудани муносибатҳои дипломатӣ миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Ӯзбекистон фурсати фараҳбахшеро фароҳам овардааст, то дар ростои ин санаи муҳим дар таърихи навини робитаҳои байни кишварҳоямон ба шумо табрикоти гарму самимӣ ва таманниёти беҳтарини худро расонам. боиси хушнудист ки дар ин давра муносибатҳои дӯстӣ, ҳусни ҳамҷаворӣ ва ҳамкории Тоҷикистону Ӯзбекистон зимни рушди пайваста дар тамоми соҳаҳои мавриди манфиати ҷонибҳо имрӯз ба сатҳи баланди шарикии стратегӣ ва ҳампаймонӣ расиданд. мо аз ҳолати кунунӣ муносибатҳои барои ҷонибҳо судманди ду кишвар амиқан изҳори қаноатмандӣ карда итминон дорем ки ҳамкориҳои гуногун ҷанбаи Тоҷикистону Ӯзбекистон ки бар асоси усулҳои поидори ҳамсоягии нек, эҳтиром, эътимод ва дастгирии ҳамдигарӣ бунёд ёфтанд, минбаъд низ бо суръати афзоянда рушд намуда ба нафъи манфиатҳои аслии ду мардуми бародар бо иқдомҳои нави созанда ғанӣ хоҳад гардид. ба шумо Шавкат Мирамонович азиз сиҳатмандии комил, некуаҳволӣ ва комёбиҳои навин ба мардуми дӯсти Ӯзбекистон сулҳу амонӣ ва пешрафту шукуфоии устувор орзу мекунам. дар барқияи табрикии президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзоев ба унвони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чунин гуфта шудааст. муҳтарам Эмомалӣ Шарифович, бародари азиз, хеле шодам ки шуморо ҷаноби олӣ ва мардуми бародари тоҷикро ба муносибати 30-солагии барпо намудани муносибатҳои дипломатии байни Ӯзбекистону Тоҷикистон самимона табрик намоям. мехоҳам махсусан таъкид намоям ки таърихи 30-солаи ҳамкориҳои мо пур аз рӯйдодҳои муҳиму дурахшон буда равобити наздики дӯстона дар ҳамаи соҳаҳо пайваста таҳким ёфтанд. заминаи ҳуқуқӣ ва механизмҳои босамари сохтории муносибатҳои гуногунҷанба таъсис дода шуданд. мо махсусан аз он шодем ки ҳамкориҳои миқёсан васеъи байни кишварҳои мо барқарор гардида бар пояи усули эътимод ба якдигар, эҳтироми баланд, ҳамсоягии нек ва шарикии стратегӣ бо суръати баланд рушд меёбанд. муҳимтар аз ҳамон он аст ки имсол дар соли ҷашни ин санаи муҳим мо ҷиҳати базинаи боз ҳам баландтар ба сатҳи ҳампаймонӣ баровардани муносибатҳоямон қарори таърихӣ қабул кардем ва якҷоя барои расидан ба ин ҳадафи воло иқдомоти амалӣ ва пойдорро роҳандозӣ менамоем. муколимаи фаъоли дар сатҳи олӣ ва баланд дар рӯҳияи шафофияти созандагӣ бароҳам мондашуда инчунин механизмҳои амалкунандаи танзими муносибатҳои байни давлативу байни ҳукуматии мо ҳамчун асоси устувор барои таҳкими ҳамкориҳои судманди ҷонибҳо дар ҳамаи сатҳҳо хидмат карда истодам. мутаъкидам ки мо минбаъд низ муносибатҳои рушдёбандаи худро дар маҷрои шарикии стратегӣ, ҳампаймонӣ таҳким бахшида дар роҳи шукуфоии умумии мардумонамон ки дорои таъриху фарҳанги муштарак мебошанд дар якҷоягӣ ба сӯи ҳадафҳои нав собиқатмандона пеш меравем. бори дигар шуморо ҷаноби олӣ бо ин санаи муҳим дар таърихи муносибатҳоямон табрик намуда ба аҳли хонаводаи шумо саломатии бардавом, саодатмандӣ ва дар фаъолияти масъулиятнокии давлатиятон комёбиҳои бузург ба мардуми бародари Тоҷикистон сулҳу шукуфоии доимиро таманно менамоям.